видеонаворро сар мекунем то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд ай 85,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исфара, райони Нурафшон. якхонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 29 квадратный метр. хона бо ремонти миёна таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно почти чораш фурӯхта мешавад. дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 85,000 сомон. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. сехонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 60 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. нархаш 299,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, 8 микрорайон. сехонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 81 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, бозор дар наздикиш аст. нархаш 240,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. духонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 44 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 195,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, сехонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 47 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 280,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 12 микрорайон. духонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 45 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 275,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад.
агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Истарафшон сехонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 60 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб роҳи калон садик дар наздикиш аст. хонаро солочина фурӯхта мешавад. нархаш 230,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб 13-ум микрорайон духонага квартира дар 1-ум ошона қарор дорад. 62 квадрати метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 9 ошонага. хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 169,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат духонага квартира дар 8-ум ошона қарор дорад. 55 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 190,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.